بیا. салому алейкум бародаро ва подписчикои шабакаи мо. номи ман Синар мебошад. хостум хумо бо шумо шинос кунам ба хотире ки ҳамин канала мо харидем як бародар. хостум ҳамин подписчикои ҳамин канала хушҳол кунам, яъне як падарка кунам шуна ҳамин телефона ва ҳамон одаме туҳфа мекунам ки комментараш ай ҳама зиёд лайк гирад таги ҳамин видео, дуюмаш он одам подписат карда бошад дар канали мо. марҳамат кинед бародаро, дар таги видео стримица кинед, ина телефона получат мекунед. дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дорем. телефона метонем ки Тоҷикистон рӯй кунем, метонем ки худ дар ҳамиҷа дар ягон кас тем дар ягон шаҳр дигар рӯй кунем. ба ҳамин хотир бародаро марҳамат кинед. ин як ай тарафи шумо дастгирӣ, ай тарафи мо кӯшиш, ай тарафи мо контенти хуб меша, видеои ҷолиб, иншоалло дар сар планои хуб дорум. тоқат кинед, ждат кинед, ҳамаш туғрӣ мешавад, чотка мешавад. ҳаматона хушҳол мекунам, парварид намекунам. марҳамат кинед бародаро. сар кардем комментари нависонира, любой комментари менависонед, кадомиш ки зиёд лайк гирад. ҳама даст бурборӣ.